ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 11 дарвоза 6 рият. вақте ки омаден 11 дарвоза 6 рият, ина ки дар омаден ина риядаш 6 рияда. нами якам магазин апай Оиша суроғ мекунед. ама ами номрои телефоне ки поён дай ай апай Оиша. сразу занг мезанед, шуморо встречат мекунад. ина чизои обманка омадан ё 300 сом будан, ям распродажа кард 260 сомон кадаги мира. материалаш барашка якм сорт барашка якм сорт сангош Сваровский оригинал. аз ҷой буд 4 та расветкаш омадаги, 4 та расветка. ина марҳамат бибинед. и ба нархи распродажа фруктисташон. дига фоидаша нигаҳ накардисе. мега ки ман арзон метам, чтоб ки одамо бифаҳманд биан клиент шаванд. алҳайҷада кирто ҳастанд. нархи ё обши бигирем агар 180 сомонда мета. материал банотай, банот ранги банодори материали новинкай. аҷиб буд зурай, баъд чизош сангош аҷиб буд зура ки хеле якм сорт ки ҳастанд, хеле блеск доранд. ина материала бинехтон ай пеш кадом ида ки маъқул мешава, занг мезананд, апай Оиша шумода ҷавоб мета. шумо мерин аямун кас харидорӣ мекунед. хотиррасон мекунем 11 дарвоза 6 рият якам одам Оиша апа. ина картоша бибинед 180 сомон, размери 46 то 58 боша. метавонед ки занг бизанед. ноз ман пештар мегирам, чӣ хел блеск мета, шумо худтон хушрӯ мебинед. нигоҳ кунед. сангош тоза кан, сангош аҷибу тоза. ай блеск доранд. афтоб қатӣ бигарди, баъд маълум мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел фасон. қай расветкаш як 7-8 та расветкаш ҳаст. материал банотай. баъд кабут ҳам дорад, сия ҳам дорад, тёмносини ҳам дорад. ҳамаи светош ҳози пака ҳастанд. 180 сомон када ки одамо клиент шаванд, омада бихаранд. чизе ки 250 сомон 180 сомон кадаги. ҳама метавонед ки дар ҳамин номрош занг бизанед, омада харидорӣ кунед. касоне ки бозор омада наметавонанд, мисол баъд занг мезанед, мо доставка ҳам мекунем. айпеш бинед, айпеш бозур айпеш. хай чизе ки дар видео дидисен ҳамин қа нишон мекунад. барои ҳамин шумо чӣ накунед, чизи маъқултона иншоалло ки мегиред. чизи маъқултона ҳама чизош оригиналай аҷиб будай. анаҷада бо маги ҷан бо халат ҳам дора, бо киртои чӣ ҳам дора. 180 асосан бораи умид кирта дора. намио обманко ҳастанд. ай 46 то 56 размераи ё ҳастанд. асосан барои ҳамин кирто шуморо видео кардем, партофтем ки ҳам распродажа, ҳам киртои хуби хуб шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. ҳамаш оригинал ай, сангош оригинал ай. кадом чизеро мегиред шумо, сангош оригинал. нахитон чихеле ки дар видео дидистед. мумкин видео дар ҳамаш наз натавад, леки айпеш ба дараҷаи олӣ блеск доранд. 100 ҳамагӣ 180 сомони. ин тараф остиноша бинед шумо чӣ хел блеск доранд. чизи оригинал маълум ай. барам шумо метавонед ки хишру тамошо када, скриншот када апай Оишада занг занед. боқи сарбаланда обод бошед. худоҳафиз.